Салом алейкум бародаро. Эмрӯз як навурчаи нав мепартем. Хеле шуд ки ягон видео намудем дар канал. Накунун мақсад барфо рафт. Вақти павлунашинонӣ омад бародаро. Касе ки дар корай, ҳамаи кӯчатои мо то 4 метра, 3 метра, 2 метра, 1 метраш тамом шудагӣ почти. Дальше ин тарафта дорем камтар. Баъд дальше тарафи дига дозе дурай хира нишон метад близки кунем. Ҳамҷода астай бо як ҷои дига да 10,000 чӣ дорем. Унҷодам 2 метра асосан. Марҳамат бародаро, вақтиш омад. Вақти шинона омад. Нарху наво 15 сум сар мешавад. Мақсад бисёр гирифтем, бо арзонтар мешавад. Доставка любой точка ҳаст. Муомила мекунем. Мақсад 50 та 100 та гирам, хай чӣ мекунем? Ё худмон доставкаша мекунем, ё аз тарафи клиент. Хай мақсад муомила мекунем. Касе ки дар кор сортои FT, Шантон ҳама намуд ҳаст. Ҳама намуд ҳаст бародаро. Инҷода ҳамақа мондагӣ плантатсияро уже бисёри чиё медонанд. Подписчико хай бо майда вақт ёфтем, бо кӯчатои 2 солара, мақсад 3 солара мемонем бародаро.